рушди соҳаи маориф дар меҳвари сиёсати иҷтимоии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон қарор дошта, ҳамасола аз ҷониби давлату ҳукумат имтиёзу имкониятҳои нав ба нав фароҳам оварда мешавад, то донишу фаҳмиш, ҷаҳонбинӣ ва мафкураи зеҳнии насли наврас баланд шаванд ва эшон тавонанд дар рушду тараққиёт, пешрафт ва муаррифии меҳани худ дар арсаи ҷаҳонӣ саҳми созгор бигзоранд. дуруд мегӯем ба шумо бинандагони азиз. айни ҳол мо дар ноҳияи шаҳри нав қарор дорем. ин навбат кӯшиш мекунем ки дар барнома атрофи дастоварду музаффарият ва муваффақияту пешрафтҳо, ҳамчунин мушкилоти соҳаи маориф дар ноҳия матлаби хешро таҳия кунем ва ин мавзӯъро дар барномаи навбатӣ мавриди таҳлилу баррасӣ қарор гирем. ҳайати устодону омӯзгорон ва мураббиҳои муассисаҳои таълимии ноҳия талош менамоянд ки имрӯзҳо бо дониш ва таҷрибаи омӯзгории хеш барои таълиму тарбия ва баланд бардоштани ҳисси худшиносию худогоҳии насли наврас саҳми арзанда гузоранд, то эшон тавонанд дар рӯҳияи худшиносӣ, худогоҳӣ ва арзшгузорӣ ба арзишҳои миллӣ ба воя расанд, то саҳми хешро дар рушд ва пешрафти Тоҷикистони азиз дар оянда бигзоранд. дар ноҳияи шаҳри нав шӯъбаи маориф дар ҳамкорӣ бо мақомоти иҷроияи ҳокимияти давлатӣ имрӯзҳо фаъолияти назаррасеро ба роҳ мондаанд. аввал дар ноҳия раванди таълиму тарбия, сатҳу сифатнокии таълим, аз худкунии барномаҳои дарсӣ аз ҷониби хонандагон зери назораи ҳамарӯзаи масъулини шӯъбаи маориф қарор гирифта, зимнан натиҷагирӣ ва баҳогузорӣ карда мешаванд. дар муассисаҳои таҳсилоти умумии ноҳияи шаҳри нав дар якҷоягӣ бо литсейҳо зиёда аз 27000 нафар хонандагон дар имсол ба таҳсил фаро гирифта шудаанд ва имрӯз таҳлилҳо нишон медиҳад, ки омодагии муассисаҳои таълимӣ барои таҳсил дар соли нави таҳсил ки хеле омодагии хуб доранд ва аз ҷониби кормандони шӯъбаи маориф ки вақте ки ба муассисаҳои таълимӣ мо ворид мешавем, имрӯз ҳамаи хонандагон барои илмомӯзӣ ва яъне ки омодагии хеле хуб доранд. таваҷҷӯҳи асосии масъулин ва ҳайати омӯзгорони шӯъбаи маорифи ноҳия ба боло бурдани дараҷаи дониш, аз худкунии фанҳои гуманитарию дақиқ, риёзӣ, ҳамчунин баланд бурдани эҳсоси хештаншиносию худогоҳӣ миёни хонандагони муассисаҳои таълимӣ равона карда шудааст. ҳоло дар ноҳия 56 муассисаҳои таҳсилоти умумӣ, 8 муассисаи таҳсилоти ибтидоӣ, 9 муассисаи таҳсилоти умумии асосӣ, 39 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ хонандагонро ба таълим фаро гирифтанд, ки дар маҷмӯъ шумораи умумии тарбиятгирандагони муассисаҳои таҳсилоти умумӣ ба 27042 нафар расидааст. лозим ба ёдоварист, ки имрӯз шогирдони муассисаҳои таҳсилоти ҳамагонии ҳудуди ноҳияи шаҳри нав ҳамасола дар озмуну олимпиадаҳо иштироки фаъолона доранд ва бевосита бо пешниҳоди пешвои муаззами миллат ҷаноби олӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ки ҳамагон медонем дар ҷумҳурӣ тӯли якчанд сол мешавад ки озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст, озмуни ҷумҳуриявӣ илм фуруғи маърифат ва Тоҷикистон ватани азизи ман баргузор мегардад ва дар ин озмунҳои ҷумҳуриявӣ иштироки шогирдони муассисаҳои мо хеле зиёд аст ва имрӯз мо гуфта метавонем, ки дар озмуни илм фуруғи маърифат ки дар даври минтақави аллакай ҷамъбаст гардид, хушбахтона 7 нафар шогирдони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи шаҳри нав барои иштирок дар ин даври ҷумҳуриявӣ яъне ки роҳхат гирифтанд ва оид ба иштироки шогирдон дар озмуни ҷумҳуриявӣ фуруғи субҳи донои китоб аст, ки якчанд рӯз пештар дар
минтақаи шаҳри ҳисор, яъне ки байни ноҳияҳои тобеи марказ баргузор гардид. дар ин ҷо зиёда аз 30 нафар шогирдони муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи Шаҳринав ки дар даври ноҳиявӣ сазовори ҷойҳои намоён гардида буданд, иштироки фаъолона намуданд ва боварӣ дорем ки боз сазовори ҷойҳои намоён гардида барои иштирок дар даври ҷумҳуриявӣ ин озмуни ҷумҳуриявӣ яъне ки роҳхат мегиранд. дар муассисаҳои таълимии ноҳия имрӯзҳо халқиятҳои гуногун дар фазои ваҳдату дӯстӣ таҳсили илм менамоянд ва барномаҳои таълимиро пурра бо забони тоҷикӣ аз худ карда истодаанд. шароити мусоидии таълим, омӯзгорони собиқадору потаҷриба, муҳайё намудани синфхонаҳои лабораторӣ, технологияҳои компютерӣ, бартаятҳои дигари соҳа дар низоми маорифи ноҳияи Шаҳринав унвон карда мешавад. дар муассисаи мо ҳамагӣ 1601 талаба мехонад. соли хониши нав ҳама талаба пурра либоси мактабию китобҳои дарсӣ таъмин шудааст. талабаҳои мо соли дароз озмунҳои фуруғи субҳи доноӣ, илму фурӯғ маърифат, тоҷикистон ватани азизи ман ва озмунҳо ба иштирок карда ҷойҳои намоёнро ишғол кардааст. дар муассисаи мазкур 1523 нафар хонанда дар ду баҳс бо ду забон тоҷикӣ ва русӣ таҳсил менамоянд ки хонандагони синфи 1 то 7-11 синфхонаро дар бар мегирад ки хонандагон хеле фаъолона иштирок менамоянд ки хонандаи синфи 11 б Нурмаҳмадова Гулнора дар озмуни илм фуруғи маърифат дар минтақа иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гаштааст. хонандагон боз дар олимпиадаҳои даврӣ низ иштирок мекунанд ки хонандаи синфи 11А Юнусова Шукрона аз фани забон ва адабиёт дар ҷумҳурӣ иштирок намуда сазовори ҷои ифтихорӣ. мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки хонандагони мо дар озмунҳои илми фуруғи маърифат, фуруғи субҳи донои китоб аст ва Тоҷикистон ватани азизи ман фаъолона иштирок намоянд ва кӯшиши худро бештар харҷ менамоем ки дар китобхонаи муассисаи худ китобҳои заруриро мо ба пуррагӣ таъмин намоем то ин ки дастраси онҳо гардад. барои фанҳои табиӣ ва риёзӣ мо алоҳида нақшачорабинӣ таҳия намудаем ки аллакои натиҷаи назаррасро мо ба даст овардем бинобар сабабе ки омӯзгорони мо дарсҳои иловагӣ бо хонандагон ташкил менамоянд. муассисаи мо дорои 1141 хонанда буда сатҳи сифати дониш дар муассиса 48%-ро ташкил менамояд. хонандагони муассиса дар озмунҳо ва олимпиадаҳои фанӣ иштирок менамоянд. дар соли таҳсили сипаришуда яке аз хонандагони мо аз фанҳои дақиқ дар олимпиадаи фани алгебра иштирок намуда сазовори ҷои дуюм гардиданд ва дар озмунҳои фанҳои гуманитарӣ низ хонандагони мо фаъол иштирок менамоянд ва яке аз хонандагони мо дар соли таҳсили имсола дар озмуни фани ҳуқуқ иштирок намуда сазовори ҷои аввал гардид. дар баробари фароҳам овардани шароитҳои аёниву таълимӣ дар муассисаҳои таълимии ноҳияи Шаҳринав аҳли раёсати шӯъбаи маорифи ноҳия талош менамоянд ки мавсими сардиҳои дарпеш истодаро ба хубию хушӣ сипарӣ намоянд. ин аст ки дар муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳия охирин корҳои омодагӣ идома дорад ва масъулин таъкид доштанд ки рӯзҳои наздик тамоми муассисаҳои таълимии ноҳияи Шаҳринав пурра ба мавсими зимистони солҳои 2022 ва 2023 омода мешаванд. баҳри бомарон гузарондани давраи зимистони солҳои 2022 ва 2023 дар тамоми муассисаҳои таълимии ноҳияи Шаҳринав наздик ба 786 адад пешҳои аловӣ, 26 генератор ва 141 адад пешҳои барқӣ, ҳамчунин 5 буғхона дар ҳолати омодабош қарор доранд ки ин ҳолат имконият фароҳам мероад то раванди таълим дар ин давра бемушкилӣ паси сар карда шавад. оид ба омодагӣ ба
давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2022 ва 2023 қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳи зимистони солҳои 2022-2023 имрӯз муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи Шаҳри Нав то имрӯз як қатор корҳоро ба сомон расонидаанд ва имрӯз муассисаҳои таълимӣ ба пуррагӣ барои пуштисар намудани тирамоҳу зимистони дар пеш истода хеле омодагии хуб доранд ва имрӯз айни ҳол зиёда аз 350 тонна бо ангишти хушсифат имрӯз муассисаҳои таълимӣ таъмин мебошанд ки зиёда аз 80% нақшаи пешбинишударо яъне ки нишон медиҳанд. Ба ҳамин монанд вобаста ба ин албатта захираи ҳезум ва захираи сӯзишвории дизелӣ ки барои пуштисар намудани мавсими тирамоҳи зимистон яъне ки зарур аст, албатта яъне ки имрӯз муассисаҳои таълимӣ таъмин мебошанд. масъулини шӯъбаи маорифи ноҳия имрӯзҳо охирин корҳоро ҷиҳати омодагии муассисаҳои таълимии ноҳия дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2022-2023 ба анҷом мерасонанд. ҳоло дар ноҳия тамоми муассисаҳои таълимӣ ва дигар иншоотҳои вобаста ба соҳаи маориф бо маводи сӯхт аз ҷумла ангишту ҳезум, маводи сӯзишвории нави дизелӣ, муовиқҳои зидди лағжиш тибқи тартиб ва меъёри истифодабарӣ дар муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумӣ захира шудаанд. аз ҷумла муассисаҳои таълимии рақами 6, рақами 8, рақами 10 ки хонандагони зиёдро ба таълиму таҳсил фаро гирифтанд ба ин давра пурра омода мебошанд. муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 21 барои зимистонгузаронӣ пурра омода буда, барои зимистонгузаронӣ 17 тонн ангишт, 10 метри квадратӣ ҳезум захира карда шуда, ҳамаи синфхонаҳо пурра бо 2 қабат шишабандӣ карда шуда. то ҳозир 19 тонна ангишт, 15 метр куб ҳезум ва 100 литр сӯзишворӣ тайёр кардем. синфхонаҳо камтар кам аст, барое ки мактаби мо 960 талаба ба ҷой дорад, лекин айни ҳол мо ба 1600 талаба мехонад, барое ки ҷои нишаст камтар намерасад. муассиса аз ҷиҳати зимистонгузаронӣ ки бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон тасдиқ гардидааст, муассиса омода аст ва алҳол дар муассиса 35 тонна ангишт ва 8 куб ҳезум барои зимистонгузаронӣ омода аст, тайёр аст ва мо бо дили пур гуфта метавонем ки зимистонро бо гармӣ таъмин намоем. муассисаи мо ки дур аз деҳоти дур аз ноҳия аз марказ бошем ҳам, аммо бо як типи замонавӣ имрӯз сохта ба истифода дода шудааст. фароҳам овардани имконияту шароитҳои аёниву таълимӣ дар муассисаҳои таҳсилоти ноҳияи Шаҳри Нав имконият дод ки ҳайати омӯзгорону толибилмон беш аз пеш ба илму тадрис машғул гарданд ва дар озмуну олимпиадаҳои ҷумҳуриявии фуруғи субҳи доноӣ, китоб аст, илм фуруғи маърифат, Тоҷикистон ватани азизи ман ва амсоли ин ширкат намуда мақомҳои ифтихориро ба даст биёваранд. хеле ки ҳамагон медонем бо пешниҳоди пешвои муаззами миллат ки вобаста ба соҳаи маориф 20-солаи омӯзиши фанҳои рушди фанҳои табиатшиносӣ дақиқ ва риёзӣ дар соҳаи илму маориф эълон гардид, имрӯз вобаста ба иҷрои дастуру супоришҳои пешвои муаззами миллат дар муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи Шаҳри Нав як қатор корҳо ба сомон расонида шудааст. имрӯз дар муассисаҳои таълимии ноҳия яъне ки имрӯз кабинетҳои фанӣ ва озмоишгоҳҳои муҷаҳҳази таълимӣ яъне ки фаъолият мекунад. бо ин хел озмоишгоҳҳо имрӯз муассисаҳои таълимии ҳудуди ноҳияи Шаҳри Нав албатта таъмин ҳастанд ва мо кӯшиш менамоем ки баҳри вобаста ба ин баҳри иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон яъне ки чораҳои заруриро роҳандозӣ намоем. ман иштироккунандаи олимпиадаи фанӣ аз фани ҳуқуқ мебошам ва дар соли гузашта
در دوره جمهوری از فن حقوق شرکت ورزیده صاحب مدال طلا گشت. امسال کوشش کرده ایستادم که جای یکم را اشغال نموده به دانشگاه ملی فاکولته حقوق شناسی داخل شد. ما در مؤسسه صنفخانه‌های فیزیک و شیمی داریم و خوانندگان و همسبقان کوشش کرده ایستادن که برای دیگر فن‌های دقیق را نیز از خود کنند. پارچه از داستانی میرزا ترسونزاده جان شیرین. جان شیرین اینقدر جنگم مکن، اینقدر بهوده دلتنگم مکن. گشته گشته در سفر باز آمدم، باز در نزد به پرواز آمدم. هر کجا که خواب کردم خیستم، هر کجا که بود جایی زیستم. این دلی من منزلی یادی تو بود، یادی رویی حسن آبادی تو بود. به تو نگذشت از گلویم آب هم، به تو در چشمم نیامد خواب هم. به تو هر یک روزی من یک سال شد، به تو دلغش کرد چون اطفال شد. به تو دیدم گرچه زیبا دختران، به تو بشنیدم سرودی عاشقان. به تو در طی و تماشاها شدم، به تو گاها بلبلی گویا شدم. به تو در وصف زنان گفتم سخن، به تو در مجلس فشردم دست زن. لیک در پیشی نظر روی تو بود، جلوه های چشم و ابروی تو بود. جان شیرین پس دیگر جنگم مکن، اینقدر بیهوده دلتنگم مکن. طبق اطلاع مسئولین شعبه معارف ناحیه، در دایره سزاوار استقبال گرفتن 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان نقشه چهاربین‌ها قبول و امروز مورد اجرا قرار گرفته ایستادند. حالا در بخش معارف ناحیه تجدید ساختمان صنفخانه‌های ایلوگی تعلیم، کابینت‌های لابراتوری، تالارهای برهوای ورزشی ادامه دارند. وابسته به زیادشوی شماره خوانندگان که الان ما مشاهده می‌نماییم همه‌ساله، یعنی که شماره خوانندگان در مؤسسه‌های تحصیلاتی همگانی ناحیه شهرینه البته زیاد می‌شود. وابسته به این ما در یک جایگی با مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه یعنی نقشه 5 ساله را تحریزی نمودیم و برای ساختمان صنفخانه‌های ایلوگی از جانب صاحبکاران البته ما صحبت و بخوری ها نمودیم. کوشش می نماییم که برای اجرای این یعنی که در آینده چاره های ضروری را راه اندازی نماییم. عین حال امروز در ناحیه شهرینو 2 لیسه خصوصی که فعالیت خیلی خوب دارند و با کمک و دستگیری حکومت جمهوری تاجیکستان و اینچنین وزارت معارف و علم جمهوری تاجیکستان در مرکز ناحیه یک لیسه برای خوانندگان بالیاقت امروز قامت افراخت و امروز از اول سال تحصیل لیسه برای خوانندگان بالیاقت فعالیتش را آغاز نمود که در آنجا شماره زیادی خوانندگان عین حال به تعلیم فرا گرفته شدند. وابسته به اجرای نقشه چهاربین‌های 35 سالگی استقلال دولتی جمهوری تاجیکستان که در حدود ناحیه زیاده از 5 مؤسسه تعلیمی ساختمانش امروز ادامه دارد و ما نقشه داریم که در یک مدت کوتاه در وقت معین شده کوشش می‌نماییم که آن مؤسسه تعلیمی که امروز ساختمانش دوام دارد ساخته به استفاده دهیم. مورد به ذکر است که هیئت استادان و آموزگاران ورزیده معارف ناحیه شهرینو با عزم و تلاش و تجربه غنی خویش بهر تربیت و به کمال رسانیدن نسل نورس باسواد و با معرفت فعالیت خود را روانه ساخته ایستادند تا نهال رنج خویش در آینده ثمر یابد و در پیشرفت و ترقی، معرفی و بالاخره رشد و گلگل شکوفی میهن خود سهم گذار باشند.